ассалому алайкум азиз бародарам. Мо ҷа эълон мегӯм илтимос аз дигар инсонҳо партоен касе ки дар дӯстонай патент надора гап заненшон ки чӣ гарад картае ки дорен ку шумо истифода мебарен пул онлайн истифода мебарен картаро хиша истифода мебарен. Касе ки патент надора картаҳоро маҳкам кардаистанд. Чанд рафиқо занг задан далерҷон картаҳои моро маҳкам карданд. Илтимос я видео ки ҳамаи мо я дигар қатъи шиносем дӯстем барои он қадар пулое ки касе ки картаашонда пул доранд картаҳоатонро резка маҳкам нокарда бигирен ки а якими число маҳкамкуниро сар кардагианд. Касе ки патент надора фарқ надора медрои мегӯ истифода пула хизмат кунам нависес аст ки шумо патент надоред наметунед пулта гирифта. Ин мардум ҳамаи кора мекунанд ва чи охи гирифт маҳкам кард шумо ягон ҷо муроҷиат карда наметунед. Барои он қадар илтимос видеоро диги инсонҳода партоен касе ки патент надора карта дора пулошона дарҳол синмат кунад ки маҳкам кардесанд. Азиз бародаро илтимос. ассалому алайкум.